Ассалам алейкум, Барори кор. Я всем желаю барори кор. Чувствуй себя комфортно, если ты с нами. Если ты в Петербурге, работай с нами. Ассалому алайкум, дорогие друзья! Шумо ҳозир қарор доред дар канали Барори кор. Имрӯз меҳмони мо Шаҳбоз ба тахаллуси Шон МС, репсарои Тоҷикистон. Ака Шаҳбоз, хуш омадӣ. Ҳазор раҳмат калон, ки, акаҷон, омадӣ. Ман гуфтам, як чанд саволе битем, ака. Ами якним якум саволи ман ҳамияе, ки, ака, ҳами Мариёра именно барои чӣ Мариёра овардӣ? Чӣ бигӯм, бачаи нағзай. Бачаи нағзай. Барои бачаи нағзбудагӣ? Боваринокай. Барои ҳами, короче, бачаи нағзбудагиш, боваринокай, барои ҳами сабаб овардишон? Мақсад, Марио дар любой ҳолат дай положиться кардан можно. Дар пастӣ, баландӣ қатитай, барои ҳамо, правильно фаҳмо? Агар оя саволи ҳами чиста харид метим, МБ дар Тоҷикистон меш, қати Марио кадомиша меовардӣ? Мариора. Мариора, значит, Марио. Э, МБ бачаи нағзай, хотя то динара шумуш ҳайвона, леки хай, чӣ хел бигӯм, эми прикольный пацан, қати зиқ намеша Исуса, леки Марио хеле сообразить мекунад, чок чи мой. В общем, допустим, бирам, ки бихе, сағира, чой бимон, Мариора нагуфтам, худаш мисол мекунад, да, то что якумш ки ҳурмати калонӣ та мебинад, дуюмш ки хай, мақсад, хиёл мекунам, эми прикольный пацан, Марио ҳам прикольный пацан, ҳам, чӣ хел бигӯм, масъулията ҳис мекардагӣ. Фаҳмо, ҳазор раҳмат, ака, ба савол ҷавоб додӣ. Анака, як саволи дигар: агар дар шаҳри ҳами Россия кор биёвӣ? Местам, местам, местам. Мести? Например, кори чӣ хеле именно? Хай, ягон коре, ки само собой компютер қали бошад, диси ман. Офиси, правильно? Диси ман намея стройкада кор кардам, ман реально наметавонам. Ин чиз западлогӣ нест, да, мисол, леки просто ман наметавонам, намеояд. Ба ҳамин, например, агар ягон кас, хай, пайдо шава, шуморо дар кор бигирад барои рекламаи ҳамун компания, мекунӣ реклама ҳамун компанияра или намекунӣ, или например? Мисол, агар ҳаст, мисоле ки файродат мекунад корда, ора ҳаст, мисол, мегӯям, «Москва не верит слезам» мегӯям. Мақсад, ҳамин тарафам хеле аст, ки бисёр использовать мекунам, бисёр машинагӣ ман боиди кидабчи мешавад, ки қатъи ту, мисол, тра корда файрод мекунад, ту як ҳафта кор мекунӣ, як ҳафта да ту чанд қай метавонӣ реклама мекунӣ, а баъд як ҳафта тра давай мегӯянд. Хеле хелеам дар шумо нашида, лекин фаҳмидагӣ, правильно? Хай, фаҳмо, бачаҳо, кадоме агар мефурашон, ки Шон МС, репсарои Тоҷикистон, агар буфураш, дар компанияш кор куна, ин ака уже розӣ будай. Тамом, Як саволи дигар: ами дар Москва буден, дар Питер буден, ами шумо ғарибиро ҳис карден? Ами чанд рӯзе, муҳлати 10 рӯз будан, ба фикрам, агар? 2 ҳафта. 2 ҳафта. Ака, ма ғарибиро дар кадом ҳолат ҳис кардам? Ёд кардани хонаводада, фарзандода, модарда, падарда. Бо хай, мисол, проблемаҳои худам қади зиқматак. Раҳмат аввал, мисол, акаи Далерда ба баянса, то что даъват кард, ҳама вақт, дар ҳама ҳолат қатимона далик. Да, мисол, худ дина дар Питер омадем, мисол, ай куҷое ки мо омадем, Москвада о Питерда худ, мисол, ма пиёдаам нагаштам, гуфти гапо, шукри Худо, ки гӯшнаам намондам. Ҷое ки мерам, қатимен, мақсад, хизмат даем, этого ценю, братан. Гап нест, ака. Мақсад, ҳоли ман чиқа азобша надидам. Ҷое ки рафтам, вроде, блядь, тоҷикот, ман репои худам изо кардам, ман фақат ғам, дард, азоб, ису беқадре тоҷика мехондам дар реп, дар мулки ғариб. Да, то что не ки ман гапзанои Тоҷикистон надидам иҷо, то что ман инҷа авторитет тоҷик, як сундорои тоҷика дидам, ман даҳанам кан иҷа вроде. Ғарибу ҷада. Ҳазор раҳмат, ака, туе додӣ. Ана, ба як саволи дига, ки ҳами консерт дар Москва шиду дар Питер шид, ҳами шумиха, одам дар ҷа хушро ҳис кардӣ или Москвада? Ну, Питерда аввалш да ганда комфорт ман гузашта. Хай, охирш да уже чи проблема шид, мухлис намедона. Мухлиса гуфтанд, ки ма шон маззаш нестам, хеле гуфтанд, не ки хай, чи ҷанг разборе кишидира, мухлис в курсе нест. Шумо за кадром қайд монда, шумо в курсе на. Мақсад, мухлисо намедонанд инҷо чӣ гап шид, чӣ проблема шид, чӣ разбор шид, дар пушти чӣ шид, ҷа в курсе нестанд. Из-за этого мара ба дигар баровардан, хеле ҷа гап чап шида. А так чӣ хеле ки комфорте ки аввал Питерда ман ҳис кардам, Москвада охе набуд. Не ки ох, вақте ки мо визу додем, болельщики буд, дастгирия ки Москва дашид, Питер нашид. Питер просто клуб майда буд, одам кам боша, бисёр тофт, ҳама дар пеш. А Москва клуб калонтар буд, ҳар тараф тақсим будан, болову поён, фаҳмидӣ? Барои ҳамин. То есть, значит, чем Питера, Москвада комфортно гузашта? Короче, медонӣ, чӣ хеле бугум, вот, допустим, мо қурутова обеда неву шавда хӯрдем, братан, супа барои шав ки буд, обеда хӯрдем, братан, бигир. Фаҳму. Хай, ҳами як саволи дига ҳами хел буд, ки ғайри реп, акаи Шаҳбоз, шумо ягон ҳунари дига дорен? Маънош, ки ягон Понятка, компютер дорам, мисол, компютерам мефаҳмам, якчанд программаро. Ягон программа создавать карда метавонед, типа ҳам хеле? Мақсад, Visual Basic қати программисти қати ҳам кор кардагиам, кам-кам вирус месохтем, то ҳархел программаву бозиҳо месохтем. Баъд хай, видеомонтаж да понятка дорам. Фаҳмо, раҳмат. Ана ба як саволи дигае, ки ман бисёрам видеота мебинам, меган, ки репа бас мекунӣ. Ҳами реально? Ман бояд ами 31-уми декабрда бас мекардам. Мутаассифона, ҳаҷа ки будам, натонистам рафтам, мутаассифона. Ва идо қатъи Қорисало ака чун ваъда дакира. Дидам, ман видеотона дидам. Қатъи ҳамон, иншолло, ки якиш мерем. Бирен, биёен, бас мекунӣ. Ба ҳами вақти бас карданда ягон реп барои ҳами, типа, ранги туйда меган, хуб, шаббахай меган, чи меган, да ҳами ягон реп барои ми репа бас кардан ягон реп мебурорен? Ба фикрам, не. Дига ози интереса намешавад? Занзана гашт тайёра, ман уже студия запись рафтеста бошам, айраҳам мегардам дигар. Ус мепарем. Хай, бачаҳо, дуогӯ бошен, ки акамон Иншолло. Шон МС нагем ша, дига Шаҳбоз, ҳоҷи Эшон. Шаҳбоз бигем. Эшон. Эшон, эшонеш бигем. Хай, ака, ягон савол дорем да ма, ягон чиз ҳастай, ягон? Чӣ ба дина дар консерт авқот биёр наовардӣ? Дина дар консерт гуфти авқот биёр, наовардум. Мардак, барои худа диди, ки дина дар консерт чӣ гап буд, биромадум, ҳаминҷо дар рис кардам, короче, ака. А так медонӣ ку, ака, ягон чиз набуд. Ҳама дар раҳмат, бачаҳако, ки дастгирӣ мекунен. Раҳмат калон, ака Шаҳбоз, ки омаден, родной. Барои бачаҳако ногуфта намонум. Ассалому алайкум, мир вашему дому, мы у вас в гостях. Let's go. Диққат, бачаҳако, бахшиши зиёд мепурсам, ки як минут шуморо ман мегирам. Иними ту ай пишти экран шита гирим, хе нигоҳ дорӣ ку, права надорӣ, бекор дар хона ховӣ, мошин надорӣ, ту метавонӣ, ки дар таксопарки Барори кор, доставкаи курьер кор кунӣ. Гарантированный доход 7200, прикинь, 7200. 20 заказ мебарӣ, 7200 кор мекунӣ. О, таксиё ба фикрам хе кор намекунад. Ту метавонӣ ба велосипед кор кунӣ. Барои ҳамун бародарон, кадоме да интереснай, ҳами описание да номерои телефон ҳастай, метавонӣ занг бизанӣ, маълумота полный бифаҳмед.